маҷлиси намояндагони Тоҷикистон ҳамаи 6 шартномаи марбут ба тарҳи CASA-1000-ро тасвиб кардааст. Қарор аст ин лоиҳа давоми 4 соли оянда амалӣ гардад. Қирғизистону Тоҷикистонро тавассути симҳои интиқоли барқ бо Афғонистону Покистон бипайвандад. Масрафи сохтани онро ноиби вазири молия Ҷамшед Каримов зимни баромадаш дар парлумон $314 миллион Иёлоти Муттаҳидаи Амрико гуфтааст, ки сармоягузоронаш Ассотсиатсияи байналмилалии рушд, Бонки исломии рушд, Бонки аврупоии таҷдиду рушд ва Бонки аврупоии сармоягузорӣ мебошанд, ки ҳаҷми сармоягузорияшон мутаносибан 45 миллион, 70 миллион, 110 миллион ва 79 миллиони доллари амрикоӣ мебошад. Масрафи Тоҷикистон дар лоиҳа $15 миллион гуфта мешавад. бо бунёди CASA-1000 Тоҷикистону Қирғизистон ният доранд солона 5 миллиард киловаттр-соат қувват зиёдатии барқро ба Афғонистону Покистон ихроҷ кунанд, ки ҳаққи Тоҷикистон 3 миллиард киловатт-соат хоҳад шуд. аз ҳисоби содироти барқ Тоҷикистон солона то $150 миллион даромад хоҳад гирифт. Инчунин аз ҳисоби транзитӣ барқи Қирғизистон тавассути қаламраваш ҳам суд хоҳад бардошт, гуфтааст ноиби вазири молия. ҳоло Тоҷикистон ба Қирғизистону Афғонистон барқ содир мекунад. Бо гуфтаи масъулин соли гузашта содироти барқи Тоҷикистон ба ин ду кишвар 1,3 миллиард киловатт-соат будааст.